Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳам бойхотун омад. Беҳад бойхотунои фасон. Бойхотун ё ки металликам мегам. Аз ма якта ба якта шумода нишон метим. Ду намуд санг задагай. Диден ду сангаяй. Нархшон 220 сомон донадаяй. Оптумда бо арзон мешавад. Духтаро мо фақат доставка мекунем, точка надорем. Барои ҳавай каседа доставка дар кораи нависен. Инайра диден духтаро, и алакай гили дигаршай. Ана баъд аз ҳами бойни хели сабз шумадай диден. Хушруван киртада аҷоиб хушру меброян. Бойхотун чи хели материалай гуфта мепурсен. Ранги вилурай духтаро, камакак резинкай. Диден? Камакак медава. Резинкай камакак. Ана баъдан бо ҳастай ана иданго. Инай гло. Намино ҳамаш як нархан. Диден 220 сомон. Мана 220 сомон як либосуш. Чӣ тавре ки гуфтум, оптумда бо арзон мешава. Мана ин намудоша диден духтаро. Ин намудчам беҳад фасона ки хушрувай. Иша бинен бо. Вайс то охири набора тамошо кунем. Хушрувош бисёран тамошобино. Мана сирх. Касоне ки сирх гуфта буден, ана ми намудуш ҳастай аз сирх. Мана инам ҳам хел ду намуд санг задаги. Мана иша бинен. Ишам хушру. Хушрувош беҳад бисёрай. Ана тигрша духтаро. Мана тигра хушру харидорӣ кардан. Ина бо тамом шуда буд. Бо омад духтарако. Ба ҳазур метавонен ки дархост кунен. Бовар кунен и тигр ҳам пеш хушрувай дар набор уқа хушру натуфтестай, лекин аз наздикӣ беҳад хушрувай. Мана аз ин сабз ҳастай бо. Мана диден? На кадомеш дар кор мешава, скриншот карда партоен. Мо доставкара шумода равон. Доставкара мефаҳмонем. Хулас иша бинен. Мана иям гули новинка. Духтаро. Хулас инам хе тамошо кунен, скриншот кунен ки мада мисол ҳамиш дар корай, иш дар корай. Ма шумода доставкара фаҳмонам. Дар WhatsApp нависен.